меган билет қиматае. Дар Москва ваксина гири плаки боша ё ройгон нархи билета ба ҳамун нархи муқаррар карда фурӯхтаистанд. Ширкати софсавдо барои зиёд кардани риш ва ё барои зиёд кардани мӯи сар ва ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ва ё барои зиёд кардани қувва ба шумо ёрӣ мерасонад ва инчунин доруҳои варзишӣ, протеин ва гейнерҳо бо нархи арзон. Дастсафка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия дар муддати 5 соат карда мешавад. Аз номи юристиҷаи муроҷиат кунед, тахфиф карда мешавад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷаӣ. Мо имрӯз якчандин ахборотҳои нав дастрас кардем, ки ба шумо пешниҳод мегардонем. Айни ҳол тамошо кунед ва шуморам огоҳ бошед. Ба мисли доимӣ дар аввали навормон қурби асъора барои имрӯза баҳри шумо пешниҳод мегардонем. Мутобиқи маълумоти Бонки Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои имрӯз 1000 рубли русӣ баробар мебошад ба 155 сомону 20 дирҳам ва $100 боша баробар мебошад ба 1132 сомон, 100 евро боша баробар мебошад ба 1343 сомону 30 дирҳам. Аввалин ахборот оиди посухи вазир ба суол дар бораи қонуни авф. Бисёре аз нафарҳо дар ин маврид дар комментарияҳои мо саволҳо пешниҳод мекарданд, ки оё имсол авф мешавад дар Ҷумҳурии Тоҷикистон оиди маҳбусон ва зиндониён ё ин ки не. Ва мутаассифона ягон ҷавоб набуд дар ин маврид. Хушбахтона вазир ба ин савол ҷавоб дод. Айни ҳол мо нусхаша мехонем, бо диққат гӯш кунем. Вазири Адлияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи қабул шудани ё нашудани қонуни авф дар Ҷумҳурии Тоҷикистон гуфт. Вазири Адлияи Ҷумҳурии Тоҷикистон Музаффар Ашуриён дар рафти нишасти матбуотӣ дар душанбе ба суоли хабарнигорон, ки оё дар Тоҷикистон қонуни авф қабул шудааст ва ё мешавад ё ин ки не, посух гуфт. Ба қавли ҷаноби Ашуриён феълан дар ин бора ба ниҳодаш чизе маълум нест. Ӯ таъкид кард, ки қонуни авф ҳуқуқи истисноии президент аст ва агар ин қонун омода шавад, хабараш нашр мегардад. яъне бародарони азиз, дар ин бора вазири Адлияи Ҷумҳурии Тоҷикистон қайд намуд, ки чизе айни ҳол маълум нест ва қонуни авф ҳуқуқи истисноии президент мебошад. ин чиза президент аниқ мекунад. Агар ки маълум шава, хабараш нашр мегарда, баъдан боз пешниҳоди шумо мегардонем. Ахбороти навбатии мо оиди шаҳрдори Москав таъкид доштааст, ки Москав авҷи бемориро паси сар мекунад. Сергей Собянин, шаҳрдори пойтахти Русия, ахиран дар барномаи шабакаи телевизионии Россия хабар дод, ки вазъ дар пойтахт мӯътадил гашта коҳиш ёфтани сироятёбӣ ба беморӣ мушоҳида шудааст. Ҳамзамон шаҳрдор қайд кард, ки Москав албатта рӯзҳои хеле душворро аз сар мегузаронад. Ва инчунин Сергей Собянин қайд намуд, дар бораи ҷорӣ кардани маҳдудиятҳои нав дар шаҳри Москавро низ тавзеҳ дод. Яъне бисёре аз нафарҳо қайд мекунанд ё савол пешниҳод мекунанд, ки оё дар Федератсияи Россия махсусан дар Москва карантин мешавад ё ин ки не, ва шаҳрдори Москав Собянин ин чизам қайд намуд. Ба гуфтаи вай, ин ҳолат танҳо дар сурате ҷорӣ мешавад, ки корхонаҳои пойтахт талаботи ваксиназанӣ аз бемориро иҷро накунанд. Корхонаҳо бояд то 60% кормандонашонро ваксина зананд. яъне ки ба гуфтаи раиси шаҳри Москав, танҳо дар сурате маҳдудиятҳо ҷорӣ карда мешаванд, ки агар корхонаҳо коргарошона ваксина нагзаронану саркашӣ кунанд, ва бояд ҳар як корхонае, ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор дорад, на камтар аз 60% коргароша ваксина бояд бигзаронанд. Нафарҳое ки дандонҳои худро сафед кардан мехоҳанд, ё мехоҳанд хунукии дандонро табобат кунанд, ё мехоҳанд барои рост кардани дандонҳо брекет монанд, ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат кунед. Духтури дандон дар Федератсияи Россия шаҳри Москва мебошад. Ва инчунин таъкид кард, ки агар талаботи ваксиназании ҳатмии кормандон иҷро нашавад, маҳдудиятҳо аввал ба ташкилотҳои соҳаи савдо, хизматрасонӣ ва хуроки умумӣ ҷорӣ карда мешаванд. Собянин ёдовар шуд, ки дар ин бора на танҳо шаҳр, балки роҳбарони ширкатҳо низ бояд масъулиятнок бошанд. Агар ки талабот риоя карда нашавад, дар мадди аввал маҳдудиятҳо барои ташкилотҳои соҳаи савдо ва хӯрока ҷорӣ карда мешаванд. Ахмедов нависай: ассалому алайкум ака созӣ, иншааллоҳ дар ҳар куҷое бошӣ, сарбаланд бошӣ. Як чӣ пурсам, паспорти Россия гирӣ маҷбурӣ хизмат мебаранд ё ихтиёрӣ? Баъзеҳо меган ихтиёрӣ
я илтимос як ответ бите. дар ҳолате ки ту шаҳрвандии Федератсияи Россияро дошта бошӣ яктарафа, ту аз даъват кардан ба хизмат дар Ҷумҳурии Тоҷикистон озод мебошӣ. дар ҳолате ки душаҳрвандӣ дошта бошӣ, албатта ки дар Россия хизмат накарда бошӣ, агар дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам имкон ҳастае ки туро ба хизмат даъват кунанд. Азиатский тигр нависа. Якай сорбон нашод поезд, ку як буҷунбонуш. Бародари азиз, нашод поезд рӯзи 15 гуфтагиян. Ман намедонам дига ягон маълумоти нав дастрас кардагӣ нестам ки 15 да аллакай шурӯъ мекунанд анамун сафарҳои хучона ё ки не бурдани муҳоҷирора. Пас ай 15 агар ки нашид, боз ягон ахборот дастрас кардем, пешниҳод мегардонем. Лекин ягон ахборот нест ёзӣ. Ҳаттиҷаҳ нависай. Салом, Новосибирск билеташ чанд сум боша? Илтимос ҷавоб гардонед. Айни ҳол фикр мекунам ки тамоми авиакассаҳо нархи билета ба ҳамун нархи муқаррар карда фурӯхтаистанд 5800-5900 сомон. Вале оли биҷада бо ҳаста нафарое ки мегӯянд билет қиматаи 9000-10000. фикр мекунам 10000 нестай. баъзе нафарҳо ҳаст ки дастрас мекунанд 7000 ё ки 6500. аз сабаби қимат дастрас мекунанд ки мисол 2 рӯза 3 рӯза да мехоҳанд ки як бора ба Федератсияи Россия бираванд. аз шахсиятҳое ки ба 10 рӯз 20 рӯз паса мегиранд, бисёре аз нафарҳош менависонанд ки билета 5800 сомон дастрас кардагиянд. Рустам Қобилов нависад. Салом Сормон, дар Москва ваксина гири плаки боша ё ройгон, овозат хаста нагардад ба чунин маълумотҳо. Канали юристиҷаи ба пеш худованд нигаҳбонот бод. ҳазор раҳмати калон шуморам худованд нигаҳбон боша. дар маркази савдои Садавот вақте ки ташкил кардан барои мигрантҳо ҷои ваксинагирира 1600 рубла дар бар мегирифт. Вале айни ҳол дар Москав дар се точкаш кушода кардагиянд марказҳои ваксиназанӣ барои муҳоҷирон. дигар точкаҳоша ман намедонам ки чанд сомона ё ки ройгона ё ки хеле. аммо маркази Садавотша медонам ки 1000 чанд рубла дар бар мегирифт. мумкин ҷойҳои навкушодагиш бепул боша. Клиент нависа. Якай сорбон чанд бора менависем, ҷавоб наметен. ҳамин саволи мада ҷавоб тен. Ай куҷо паспорта проверка кунем? Точнаша гап мезана. проверка кардем якташ, тоза меган якташ, запрет нафаҳмидем, илтимос ҷавоб медодем, хурсанд мешидем. бародари азиз, ами Google да проверка виз менависонӣ, дар онҷа мебирояд ва даниёта пур мекунӣ, ҷавоб шуда ту мега ки виз ту маҳкама ё ки мақсад кушода. Ғафуров нависад. Салом, гуфти сазиданяи дар куҷо аст? Пешакӣ раҳмат. тарафи скори больницада. Насим Бобоев нависад. Якама да Москва ма праваи тоҷикӣ метавонам гирифта посольства? Не бародари азиз, намешава ҳузури худат ҳатмия бидан. яъне ки ту дар уҷа дарс мехонӣ ва пас аз дарсат автодром мерай экзамен меспорӣ. барои ҳамин хотир дар Россия бошӣ ва худат бугӯӣ ма права бигирам, ай Тоҷикистон намешава. Муҳаммад Ризо нависад. Салом алейкум, ман через Узбекистон билет гирифтам 15/07/21. ай Тошкент мерам, нархи билет 5790 сомон. и бародар барои ин нависондае ки ман дар ӯ видеом гуфтагӣ будам, касе через Узбекистон билет гирифтагия дар комментария бинависонед ки чанд сомон да гирифтаин. ба ҳамин хотири бародар нависондай, значит касе ки через Узбекистон мерафтай 5790 сомона дар бар мегирифтай. ва фикр мекунем ирам ҳамун хеле ки билета агар пешакӣ харидорӣ кунӣ баъд арзонтарат мегалта. тамошобинони азиз, видеомона ҷамъбаст мекунем ба ҳамин ва агар ягон саволи дигар боша дар комментария саволотона бинависонед. то барномаҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.